мо дар ноҳияи Ёвон индам дар корхонаи истеҳсолии гипсокартонҳо ё худ гарчкартон ки бахши аз ширкати ғайюр гурӯҳ мебошад. Даҳо ҳазор дона гипсокартонҳо, даҳо нафар кормандон ва албатта сифати олӣ. тамоми ҷузъиёти истеҳсолотро дар гузориши мо бубинед. саросари ин маҳалли истеҳсолиро садои дастгоҳҳои мухталиф фаро печидааст. дар атроф рӯҳияи пурҷӯшу хуруҷи истеҳсолӣ ҳукмрон аст. дар ин ҷо дастгоҳҳо пайваста фаъол мебошанд ва кормандони ширкат бо либосҳои махсус раванди кориро пайваста назорат мебаранд. ин ҳама хос ба корхонае мебошад ки ба истеҳсоли гаҷкартон машғул аст. иқтидори корхонаи гаҷкартони Хуайҷин ғайюр индастриал дар як рӯзи корӣ 10,000 метри мукабб гуфта мешавад. ин ҷо 4 навъи гаҷкартон истеҳсол гардида бо шарофати сифати олӣ доштан ба намӣ устувор мебошанд. ҷамъият дорои масъулияташ маҳдуди Хуайҷан ғайюр индастриал аввалин корхонаест ки дар Тоҷикистон ба истеҳсоли гаҷкартон ва шифтҳои Армстронг шурӯъ карда буд. таҷҳизоти замонавӣ, картон воридот аз Федератсияи Русия ва гаҷи маҳаллӣ имкон медиҳад ки гаҷкартон ва шифтҳои Армстронг сифати дараҷаи олӣ ҷавобгӯ ба стандартҳои ҷаҳонӣ истеҳсол кунем. раванди истеҳсол дар ширкати гаҷкартонбарорӣ чанд марҳиларо фаро мегирад. аз дастрас намудани гаҷ, таркиби асосии маҳсулот то ба қолаби махсус рехтан ва нуқтаи ниҳоя. дар чанд соли охир вобаста ба рушди саноати бинокорӣ талабот ба ин маҳсулот барои рӯпӯш намудани шифти манзилу коргоҳҳо зиёд шудааст. дастрас намудани маҳсулоти сифати олӣ имрӯз дар бозори масолиҳи сохтмонӣ осон нест, зеро ба гаҷкартонҳои истеҳсолӣ ширкати Хуайҷан ғайюр индастриал масолиҳи воридоти Ӯзбекистону Қазоқистон рақобат эҷод мекунанд. вале ба ин нигоҳ накарда, гаҷкартонҳои ватанӣ мавқеи мустаҳками худро пайдо кардаву ба маҳсулоти дилхоҳи сохтмончиён табдил ёфтаанд. бисёртар мехаранд аз сабаби ки арзонтарай, ҳам сифатш хубай, ай ҳамун сабаб бисёр мехаранд. бисёртар аз ваҳдат, данғара, норак, ҳисор, регар, варзо аз ҳамин минтақаҳо меоянд харидорӣ бисёртар мекунанд. дар ширкати Хуайҷан ғайюр индастриал барои муайян намудани сифати гаҷкартонҳо озмоишгоҳ мавҷуд аст ки технологияи зарурии он аз Олмон ва Чин харидорӣ шудаанд. бо шарофати дастгоҳҳои муосири соҳабӣ раванди истеҳсол осонтар ва автоматӣ гардонида шуда имкон аст ки гаҷкартонҳои муқаррарӣ ва ба намӣ тобовар бароварда шаванд. армстронгҳои дар Хуайҷан ғайюр индастриал истеҳсол гардида дар бозори дохилӣ маъруфият доранд. ин маҳсулот дар 4 навъ бароварда мешавад. кормандони ширкат ҳангоми ҷараёни истеҳсолӣ ба сифати маҳсулот диққати аввалин дараҷа медиҳанд. ҳамин аст ки ширкати мазкур борҳо соҳиби шаҳодатномаи сифати маҳсулот гардидааст. дар баробари истеҳсол намудани гипсокартонҳо ширкати Хуайҷан ғайюр индастриал ҳамзамон ба истеҳсоли чунин армстронгҳо низ машғул мебошад ки асосан барои болопӯш намудани шифтҳои хонаҳои истиқоматӣ, корхонаҳо ва дигар иншоот истифода бурдан мумкин аст. ин навъи маҳсулот ҳамзамон ба хориҷи кишвар низ ба содирот бароварда мешавад. гаҷкартонҳои Хуайҷан ғайюр индастриал бо истифода аз маҳсулоти ватанӣ аз ҷиҳати экологӣ безарар ва ивазкунандаи воридот мебошанд. пас аз ба фаъолият шурӯъ намудани корхонаи истеҳсоли гаҷкартонҳо 80 нафар сокинони маҳаллӣ бо ҷойи кор ва маоши хуб таъмин гардиданд. ин корхонаи истеҳсолӣ ҳамзамон дар самти татбиқ намудани ҳадафи 4-уми стратегияи ҷумҳурӣ саноати кунунӣ бо суръат нақши муассир дорад.